салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд бародарои ғариб хоҳиш карданд ки ака опелҳо ба навор бигина. Марҳамат бародаро, опелҳои беҳтарине ки бо хоси дили шумост. бародаро камтар дастгиритон сустаям лайка бизанед. бародарои 500-600 бихеза касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200-300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап биёед ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирии моро фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллон, 4 диска пачка, дискҳои PCR 15 пачка, мотор дуд намекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 323 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 17 44 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. доям мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. маълумоти бештар бо телефон. савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 236 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 71 10 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. сарошно мошини фурӯши. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. мотори 1.6 простоя, нашод рама, 100% гарантӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 242 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 99 60 36. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуб аст. 4 чашкиёш раднойша. одамое ки сраза 4 ё ки 5000 арзон мекунен, занг назанен, илтимос биёда. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 192 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 906 11 58 51. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чашкиёш кафидагӣ варид кардагӣ нестай. мотор инжекторай дурун берун тоза акай 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 199 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 50 70 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор простой, 4 баллон пачка, ҳуҷҷат надорад. газ бензин ҳардаш кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 269 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 920 00 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷосои мошин футаст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. задагӣ пусидагӣ варид надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 168 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 89 60 60.
маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 8 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1992, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. 5 моҳ ҳуҷҷат дорад, маслан мотор, коробка, диск, антифриз, хадаҳои полни навай. Илтимос фақат одамои харидор занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 20,000 сомонӣ. Ба рублиё зира гардонем 138,000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 985 45 40 35. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. Opel Astra F 1997 солаи мошин состояниш напа навай, беҳтарин мошина, ягон ҷои харошидагӣ задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 37,000 сомонӣ. Ба рублиё зира гардонем 249,000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 919 50 50 15. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин мошинае, ягон ҷои задагӣ надорад, ягон ҷои варид надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33500 сомонӣ. ба рублиё зира гардонем 225,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 51 64 64. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин ва зур қарор дорад. коробка автомата, электропакета, сидеи салон, мошин ҳама ҷош 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43,000 сомонӣ. ба рублиё зира гардонем 289,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 70 00 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. солаш 96 солаи полни объёми кардагӣ тайёра, расход надорад, яксола танировка дорад. мотор зури бада 1.6 Ecotec. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 34,000 сомонӣ. ба рублиё зира гардонем 229,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 01 71 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин рамаш, чашкош, кафидагӣ нестай. мошин зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25,000 сомонӣ. ба рублиё зира гардонем 168,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 93 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин тенҷа камакак арзон мешавад. мотор, коробка, хадаҳои 100%, аккумулятор нав, 12 моҳ ҳуҷҷат дорад, 10 моҳ танировка дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28,000 сомонӣ. ба рублиё зира гардонем 188,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 882 48 49 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бекамбудия, ягон ҷош задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36,000 сомонӣ. ба рублиё зира гардонем 242,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 19 00 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی اوپل استرا اف باشد که سالی برای 6997 ابیای موتور 1.6 سوزش بارش بنزین коробка پیداشش مکانیکا در امجوسای ماشین است. ماشین ساستن هیچ زوری بدای زدگی پوسیدگی ورید عموما ندارد. موتور پرستوی خدای موتور коробка 100% 9 ماه حجت دارد. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 53000 سومانی بر روبل یوزیرا گردانیم 357000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 920 00 14 معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.